ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони шабакаи мо Насим Теҷе. Умедворам ки ҳама каса хуб ҳастен ва дӯстони азиз мо дар навори имзо якчанд намуди мошинҳои фурӯшида ба навор гирифтем. Барашон пешаш мекунем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Кӯчи рубл дар рӯи экран ва касоне ки ягон чи барои фурӯш ва реклама карда дошта бошед, мошин, хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания, ягон маҳсулот дошта бошед, марҳамат дар WhatsApp мо равон кунед. Иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. аз ҳаматон хоҳиш дӯстони азиз лайкҳоро бизанед, подписия кунед, навори беҳтарин шудаga иншоалло ки ана дастгиро моро фаромӯш накунед. Дастгиришон пешраи мост. ана чӣ хеле ки мошин мехоҳед дӯстон, ҳатман дар комментария нависед, мо ба шумо кофта ёфта пешкашон мекунем. ба ҳаматон тамошои бо фаровон дӯстони азиз, дастгири шумо пешраи мост. Лайкҳоро бизанед, подписияро фаромӯш накунед. мегузарем ба видеои имрӯза. ба таваҷҷӯҳи бардороне ки аз Федератсияи Россия махсусан аз Москва ва Московская област ба Тоҷикистон бор мефиристанд ва расонида мешавад ки ширкати Акай Наби мушкилии шуморо ҳал мекунад. ин бародарамон чанд сол ин корро анҷом медиҳад ва корашон дар сатҳи олӣ мебошад. агар шумо дар дигар шаҳр бошед, боротон аз 1 тонн бисёр бошад, аз дари хона омада мегирад ва ба Тоҷикистон ҳам равон мекунад. одами боварнок ҳаст дӯстони азиз, марҳамат кунед, ба ҳама ҷои Тоҷикистон равон мекунад. ширкати Акай Наби дар хизмати мову шумост. дӯстони азиз, шумо айни ҳол қарор доред дар канали Насим Теҷе. ҳазор раҳмати калом барои дастгиритон. мо ба 70 000 подписчик расидем. якумин эълони мо дӯстони азиз, камази фурӯшӣ ҳаста ки соли баромадаш 1993 солай. коробкаш механикаи сӯзи шояш дизел. мошин документҳош бучидагин қарор дорад дар ноҳияи Тоҷикобод. нархи мошина дӯстони азиз бо маслиҳат гуфтагиай, номерҳои WhatsApp-шон, номерҳои дастишон монагай. марҳамат кунед ба касоне ки камаз дар кор бошад. дар ҳолати хуби техник ягон камбудии вар аз худ надорад. фақат салаткара мерезӣ, ҳайш мекунӣ, мегади ба кор тайёра. хулоса номери WhatsApp-шон монагай занг мезанед, аз номи канали мо ҳатман салом расонед. балеҷикои Opel Caravan аки шербачо ба хотири караванҳо лайкҳоро бизанед. якумин каравани фурӯши мо соли баромадаш 1997 солай. объем мотораш 1.6 литр, коробка механик, сӯзи шориаш бошад, бензин ва газ. мошин айни ҳол дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 35 000 сомон мегӯяд. мошин хулоса дар ҳолати хуби техникаи утилизатсия дорад ва ҳуҷҷат ҳам дорад. камтар мошин мисол моторш дуд мекунад. хулоса ҳамаш нахадои гуфтагия, салонаш ҳам тоза, краскаш беҳтарин. телефоно барои тамос 38 67 76 76 наша 35 мегам бо савдои хуба мешавад. марҳамат кунед, занг мезанед, маълумот пураниқтарашонро аз худи суҳбатшон метавонед пурсона шавед. дӯстони азиз, караван навбатиамон соли баромадаш 1997 солай. объем мотораш 1.6 литр, коробка механикаи сӯзи шориаш танҳо бензин. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошина 35 000 сомон мегӯяд. бо савдои хуб ҳам мешавад. савдо дар назди мошин краскаш сафед, ҳолатиш хуб, номерҳои транзит ҳам дорад. мошин хулоса қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархаш 35 000 сомон мегӯяд. бо савдои хуб ҳам мешавад. маълумоти бештара метавонед тариқи WhatsApp. телефоно барои тамос, номерои WhatsApp 008 08 91 02. занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари мошинро аз худи суҳбатшон дастрас кунед. дӯстони азиз, ана мошин навбатиамон караван ҳастай. соли баромадаш 1995 солай. объем мотораш 1.6 литр, коробка механик, сӯзи шориаш, бензин ва газ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 22 000 сомон мегӯяд. дискоҳои простой дорад. мотораш 1.6 простой мебошад. хулоса чашкиёш ҳам хубай. мошин состоянияш хубай, завалид мешавад. ба кор тайёра. хулоса наша 22 000 сомон мегӯяд. марҳамат кунед, телефоно барои тамос
дар канали шумо занг бизед, маълумот пурра аниқтари мошинро аз худи соҳибашон метавонед пурсон шавед. лайкҳоро бизанед ва подписа закунед, дастгири шумо пешравии канали мост. хуб дӯстони азиз, 5 июли мо каравани простой ҳастай Opel Astra дар кузови универсал соли баромадаш 1995 солаи объем мотораш 1.6 литр, коробка механикаи суди 4 бензин ва газ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 26000 сомон мега. харидорҳо қатъи устодон бихезем биёем 5-6 минутга боз мошин ҳуҷҷат ҳам дорад. нархи мошина 26000 сомон мега. чашкиёш варид надорад, дар ҳолати хуби техникаи. марҳамат кунед дӯстони азиз, телефонро барои тамос дар канали шумо занг бизанед, маълумот пурра аниқташон аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, як авиакасия боварнок тавсия медиҳам. дӯстони азиз, 6 июли мо караван соли баромадаш 1993 солаи объем мотораш 1.6 литр, коробка механикаи суди 4 бензин ва газ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Спитаме. нархи мошина 18000 сомонӣ мега. телефонро барои тамос дӯстони азиз, марҳамат кунед, мошини хулоса состоянияш хуба, мошин наха ду заводи мешава мега. мотор дуд намекунад, равған ҳам намехӯрад. краскаш сарх нархаш 18000 сомонӣ. телефонро барои тамос 929 69 14 00 занг бизанед, маълумот пурра аниқтари караванро аз худи соҳибашон метавонед пурсон шавед. дӯстони азиз, мошини навбатиамон соли баромадаш 1997 солаи объем мотораш 1.6 литр, коробка механик суди 4 бензин ва газ. гази евро 4 гази бензин кор мекунад. қарор дорад айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе. документҳояш то моҳи декабр 4 баллони 80 дорад ва дискҳои простой дорад. нархи мошина 27000 сомон мега. дӯстони азиз, марҳамат кунед, караванхаро занг бизанед, маълумот пурра аниқташонро аз худи соҳибашон дастрас намоед. ва дӯстони азиз, дар комментар бинависед мисол чӣ хеле мошин мехоҳед дар видеои оянда мо ҳам хеле як навор карда барои шумо пешкаш кунем. караванхоро ма бовар дорам ки иншоалло ки аз ҳамин канали ма як каравани хуба худат мехарӣ. раҳмати калон барои дастгиритон. иншоалло ки ҳаматон соҳиби мошин мешавед. 8 июли мо караван ҳастай дӯстони азиз соли баромадаш 1997 солаи объем мотораш 1.6 литр, коробка механикаи суди 4 бензин ва газ. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон. нархаш 38000 сомонӣ мега. мошин дӯстони азиз дар ҳолати хуби техникия 4 баллони нав дорад. краскаш нав кардагӣ, ҳолаташ хуб, документҳои солона ҳам дорад. хулоса мошин ягон камбудӣ ва расхор надорад ва монитор ҳам дорад. дӯстони азиз, мошин хулоса состоянияш беҳтарин. нархаш 38000 сомон мега. номерҳои ватсапаш монагай. занг бизанед, маълумот пурра аниқтари караванро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, мегузарем ба нӯҳум каравани фурӯшӣ соли баромадаш 1998 солаи объем мотораш 1.6 литр, коробка механик суди 4 бензин ва газ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 45000 сомон мега. документош ҳамаш ҳастанд, утилизатсия кардагӣ, 4 баллони нав дорад, калпакон нав часпондагӣ ва дискҳои простой дорад. телефонро барои тамос 38 88 89 81. марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти пурра аниқтаи караванро аз худи соҳибашон дастрас намоед. хуб дӯстони азиз, мегузарем ба даҳум мошини фурӯшии мо дар видеои имрӯза. караван соли баромадаш 1996 солаи суди стреш, танҳо бензин
коробка механик, мотор 1.6 литр. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. нархи мошина 21000 сомон мега. мошина хай дӯстон дар навор дидестен ки мисол ана вақте ки хайден камтарак дар аз ходиш мекунен ва краскаш мекунен. 4 та балони 80 фоида дорад. дискҳои простой мошин нахаду завод мешавад ва ба кор тайёр аст. нархи мошина дӯстон 21000 сомон мега. марҳамат кунед занг бизанед, маълумот пурра аниқтари каравонро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, 11-умин каравани фурӯшимо дар видеои имрӯза соли баромадаш 1995 соли, моториш 1.6 литр, коробка механикаи 34 бензин ва газ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 31000 сомон мега. бо савдои хуб ҳам дорад. телефонро барои тамос 879 010100. марҳамат кунед дӯстони азиз, занг бизанед, маълумот пурра аниқтари каравонро аз худи соҳибашон метавонед пурсидан шавед.